салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. дар навори имрӯза мехостам оид як ҳолате ки бисёриҳо дар WhatsApp дар комментариҳо пурсон мешаванд ба шумо маълумот диҳам. навори имрӯзаи мо оиди он мешавад ки чаро дар зан овулятсия ҳаст вале зан ҳомиладор намешавад. Сабаб дар чӣ аст? ин якчанд сабабҳои худро дорад. аз ҳамин рӯ навори имрӯзаи моро бо диққат гӯш кунед то ки ба ҳама саволҳои худ ҷавоби пурра бигиред. бисёриҳо гумон мекунанд ки дар зан овулятсия бошад тамом дигар ягон хел проблемаи ҷиддӣ нест ва зан метавонад ки ҳомиладор бошад. вале дар асл бошад ин хел нест. якчанд проблемаҳои дигар вуҷуд дорад ки намемонад зан ҳомиладор шавад. сабаби якум ин вақте ки шумо овулятсия дореду ҳомиладор намешавед, ҳолати эндометрии шумо мебошад. бисёриҳо ба фикри малака медонанд ки чӣ қадаре ки рӯзи овулятсия наздик шудан ки гирифт, ҳамон қадар эндометри ғафз шудан мегирад. яъне дар вақти овулятсия бояд ки эндометрии зан, яъне қабати дохилии бачадон аз 8 мм боло бошаду кам не. вақте ки эндометри тунук аст, яъне 5 мм аст дар вақти овулятсия 4 мм аст, зан наметавонад ки ҳомиладор шавад. барои тухмҳуҷайраи бордоршуда дар бачадон васл шавад, бояд ки эндометри аз 8 мм боло 9, 10, 11 мм бошад, бо нахтар мешавад. чунки барои васл шудани тухмҳуҷайра сифати эндометри ва ғафси эндометри бениҳоят зарур аст. аз ҳамин рӯ вақте ки шумо аз ташхиси ултрасадо мегузаред, на танҳо бояд овулятсияи худро санҷид, инчунин бояд ҳолати эндометриро донед, бинед ки ғафсияш чӣ қадар аст, ягон хел полип ё ин ки синехи, бисёриҳо мегӯянд спайки надошта бошад, чунки полипҳои андозаҳояшон калон. синехи яъне спайкиҳо намегузорад ки зан ҳомиладор шавад. инчунин эндометрии тунук намегузорад ки зан ҳомиладор шавад. сабаби дуюме ки зан овулятсия дораду вале ҳомиладор намешавад, ин найчаҳои бачадон мебошад, яъне маточные трубы. агар ки маточные трубы маҳкам бошад, гузаришашон танг бошад ё ин ки ягон хел илтиҳоб дошта бошад, тухмҳуҷайраи бордоршуда наметавонад ки то бачадон омада бирасад, яъне ё ин ки сперматозоид наметавонад ки ба назди тухмҳуҷайра равад. аз ҳамин рӯ вақте ки шумо овулятсия дореду ҳомиладор намешавед, инчунин бояд ки найчаҳои худро бисанҷед, яъне маточные трубаҳои худро бисанҷед, бинед ки онҳо маҳкам ҳастанд ё ин ки не. барои санҷидан бояд ки гистеросальпингография мегузаранд ё ин ки гистеросальпингосонография, яъне тавассути рентген ё ин ки тавассути узи махсус маҳлул роӣ мекунанд ба дохили бачадон ва муайян мекунанд ки найчаҳои шумо гузаро ҳастанд ё ин ки не. сабаби сеюме ки зан овулятсия дораду ҳомиладор намешавад, ин албатта шавҳараш мебошад. вақте ки шумо овулятсия доред, ҳолати эндометрии шумо нағз аст, найчаҳои шумо гузаро аст, вале шумо ҳомиладор намешавед, бояд ки шавҳари шумо аз ташхис гузарад. спермограмма супорад, хусусан морфологияшро бисанҷад. морфология Крюгера. ин чӣ нишон медиҳад? солимии сперматозоидҳои шавҳарро нишон медиҳад. чӣ қадар сперматозоидҳои солим бисёр бошад, ҳамон қадар нағз аст. агар зан овулятсия дошта бошаду ягон хел проблемаи дигар надошта бошаду шавҳараш проблемаҳо дошта бошад ё ин ки сатҳи сперматозоидҳояшон кам бошад, фоизнокияш паст бошад, албатта ҳомиладор шудан ин номумкин аст. сабаби чорум ва аз ҳама сабаби асосие ки бениҳоят кам дида мешавад, ин безурётии иммунологӣ мебошад, яъне иммунологическое бесплодие. ин чӣ гуна беморӣ аст? иммунологическое бесплодие ин як намуд беморие мебошад ки организми зан фикр мекунад ки сперматозоидҳои шавҳараш вирус ҳастанд ё ин ки ягон хел инфексия ҳастанд ва вақте ки зан бо шавҳараш алоқаи ҷинсӣ мекунад, организми зан ҳамаи ҳамон сперматозоидҳоро мекушад, намегузорад ки ба бачадон ворид шавад то назди тухмҳуҷайра равад. дар вақти иммунологическое бесплодие гарданаки бачадон маҳбали зан маҳлули махсусе ҳосил мекунад ки ҳамаи сперматозоидҳоро мекушад. сабаби пайдо шудани чунин ҳолат то ҳол то охир муайян карда нашудааст, чунки ин метавонад ки аз ҳисоби ягон хел бемориҳои вирусӣ бошад, метавонад ки бемориҳои иммунологӣ бошад ё ин ки автоиммунни бемориҳо бошад ё ин ки аз ҳисоби ҳадуди сифаршакл бошад. то ҳол ягон кас аниқ гуфта наметавонад ки барои чӣ чунин ҳолат ба амал меояд дар зан. вақте ки зан ҳамаи ташхисҳоро гузашту ҳамааш нағз баромад вале ҳомила нашуд, бояд ки маҳз ҳамин ташхисро гузарад, муайян кунад ки оё гирифтори иммунологическое бесплодие, яъне безурётии иммунологӣ ҳаст ё ин ки не. барои гузаштани чунин ташхис, яъне барои муайян кардани иммунологическое бесплодие, бояд ки зан як намуд ташхис антиспермальные антитела супорад. антиспермальные антитела нишон медиҳад ки дар организми зан чӣ қадар ҳамон антителаҳо вуҷуд доранд ва то чӣ андоза сперматозоидҳоро дар организми зан мекушад.
инчунин мард низ бояд аз ҳамин ташхис гузарад, чунки безурриётии иммунологӣ метавонад ки ҳам дар зан дида шавад, ҳам дар мард дида шавад. яъне организми мард низ ҳисоб мекунад ки сперматозоидҳо ҳамаашон вирус ҳастанд ва ҳамаи онҳоро мекушад. барои ҳамин вақте ки мард аз ташхиси спермограмма мегузарад, яъне спермограмма месупорад, дар он ҷо аллакай ҳамин ташхиси антиспермальная антитила ё ин ки мард тест гузошта шудааст ва ҳамонро месанҷанд. аллакай мебинанд ки дар мард баланд ҳаст ҳамин нишондодҳо ё ин ки не. дар зан бошад, ин ташхисро бениҳоят кам тавсия медиҳанд, бениҳоят кам одамон ҳамин ташхисро мегузаранд. барои он ки дар бисёр ҳолатҳо ташхисҳои дигаре ки мегузаранд, аллакай зан метавонад ки ҳомиладор шавад. чӣ хеле ки дар боло гуфтам, чунин беморӣ бениҳоят кам дида мешавад. вақте ки шумо ҳамаи ташхисҳоро гузаштиду ҳамааш нағз баромад, баъд ба шумо тавсия медиҳанд ки аз ташхиси антиспермальная антитила ё ин ки безурриётии иммунологӣ гузаред. табобаташ бошад камтар душтувортар аст ва вақти зиёдро талаб мекунад. сабаби оне ки мавзӯи мо бениҳоят дароз нашавад, оиди табобати безурриётии иммунологӣ дар наворҳои оянда мехоҳам ба шумо каме маълумот диҳам. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.